Аралаш гуфтем. Хенки салат овардам, лаваш овардам. Tamam. Normal ekmek yok değil mi? Sadece lavaş mı var? Баъд вай овардан, хай ҷирғот, амта оз мешне мехӯрем. Анами дастархони фасона дар як минут амхе гирифтем, лап лес кардем, ҳамара тов додем, амхе лап лес кардем, фақат намиёша мондем, тамом. Ана кози ман шумода мегум, ами чира битей наҳа, кози ман шумода мегум, дина ина мо заказ кардем, диден, ҳамаша нишон додем, ки дина мо хеле бо айран нагирифта будем, ов нагирифта будем, ҷирғот набуд, мисоли гап. Ина мо дар ҷои ҷирғот гирифтем, як гала салат додан, ина айран овардан, ов овардан, ҳамаи ҳамида мо 1200 лира метем. А да уча чанд додем? 2900, 3000 ина бигем, да? Қариб чанд баробар? Ду баробар арзон. Қариб ду баробар арзон. И тарафҳои мода мисоли гап нархи наво арзон. Ай барои чӣ дина мо талха каф шудем ки? Ва у пуле ки мо да уча додем ку, мо мисоли гап се бор намтари мехӯрдем. Бо да иҷа чанд чиз зиёдтӣ буд. Барои ҳамин вақте ки меоен, мақсад будонен, да, дар кадом ҷо бояд бихӯред.